салому дуруд ба якояки шумо тамошобинони гироми қадр мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловдин ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо шореҳи барномаҳои варзишӣ, шореҳи телевизиони варзиш ки садояшон фикр мекунам ба мову шумо бисёр ошно аст, садои бисёр дилнишин дорад. Парвизи Маҳмадамин, хуш омадед ба барномаи лазиз. Ташаккур ки имрӯз даъвати моро пазируфтед. Фикр мекунам имрӯз айни ҳамун бозиҳои футболии Евро аст ки бисёр вақти кам доред ва вақти худа дариқ надошта омадед ба барномаи мо. Ташаккури зиёд. Отахон, воқеан фикр дорам барои тамоми мардуми кишварамон барномаҳое ки шабакаи телевизионии Сафина давоми солёни зиёд таҳия мекунад ва пешниҳод мекунад аз ҷумлаи барномаҳои бисёр маҳбуб ва тамошобоб ба ҳисоб мераванд ва фикр дорам ин барнома низ дар қатори ҳамин гуна барномаҳое аст ки мудом тамошобинони шабакаи телевизионии шумо бо як иштиёқ онро интизор мешаванд. Саломат бошед. Пеш аз сар шудани бозиҳои варзишӣ, пеш аз оғози футбол, албатта аввал лазиз меравад ва баъд аз лазиз дарҳол футбол оғоз мешавад. Ҳамин хел аст. Мо ҳамин хел ҳамаша ҷобаҷогузорӣ кардаем албатта. Саломат бошед. Имрӯз чӣ хел аст таби шумо, корои шумо, фаъолияти шумо хуб аст? Ташаккури зиёд. Мо давоми 8 соли охир дар муассисаи давлатии шабакаи телевизионии варзиш кор ва фаъолият дорем ба ҳайси шореҳ ва рӯзноманигори риштаи варзиш. Ман давоми ин солҳо бештар албатта ба соҳаи футбол таваҷҷӯҳ кардем, вале дар баробари футбол боз шарҳу тавзеҳоти мусобиқаҳои дигари риштаҳои варзишӣ тавассути фаъолияти мо дар ин шабака инъикоси худро пайдо карданд. Хуб, имрӯз чӣ омода мекунем ҳамроҳи шумо? Кадом намуди хӯрок имрӯз мепазему, мехӯрему, мечашему ва албатта ки маззаашро як ба як ба бинандагон мерасонем? Чӣ аст? Хуб, имрӯз вақте шумо таклиф карда будед, ман фикр кардам, рости вариантҳо зиёд буданд барои пешниҳод кардан, вале бо сабаби он ки айни замон тобистон аст ва на ҳама вақт гӯем он хӯрокҳои ба истлоҳ вазнинне ки омода мекунем дар гармии ҳавои тобистон гӯем мақбул мешавад ба одамон. Аз ҳамин сабаб мо ҳаракат кардем ки нисбатан хӯроке ки зудпаз бошад ва аз тарафи дигар омода кардани он ҳам вақти зиёдро нагирад, онро пешниҳод кунем ва як таоми гурҷӣ бо номи бисёр машҳури хачапури имрӯз ба бинандагон пешниҳод мекунем ва дар баробари ин кӯшиш мекунем як хӯрише ҳам омода кунем. Ин хӯриш иборат аз сабзавоти тару тоза ва гӯем чизҳое ҳаст ки албатта барои тобистон мувофиқ. Бале, умуман ҳардуи ҳамин гӯем хӯриш ва хӯрокро дар якҷоягӣ агар пешниҳод кунем бисёр хуб мешавад барои бинандагон, чун вазнинӣ ҳам намеорад. Беҳтарин, саломат бошед. Ва биёед гӯем ки имрӯз дастаи мунтахаби хачапурӣ чӣ ба мо лозим мешавад аз маҳсулотҳо? Бале, ба таркиби ҳамин хачапурӣ ба истилоҳоти варзишӣ агар ҳарф занем, пеш аз ҳама хамире ки махсус омода шудааст. Хамир дар мағозаҳо албатта хамираи варақин аст. Хамираи варақин ва онро бинандагон метавонанд худашон озодона дарёфтам кунанд. Дар баробари он панир ҳудуди 250 грамм барои мо кифоя кунанда аст. Хуб, 2 дона тухм лозим мешавад барои мо. Тухм, баъд кунҷит лозим мешавад. Кунҷит барои ороиш додан. Ва дигар чизи зиёд лозим нест. Ва барои хӯриш чӣ? Хӯриш барои хӯриш инҷо маҳсулотое ки ҳаст тавре шумо мебинед, яке аз муҳимтаринҳояш албатта боимҷон аст ки маъмулан агар мо ба ҳамон адабиёти таърихии худамон нигоҳ кунем бисёр ҷо онро бодимҷон ба ин шакл ва дар баробари он албатта картошка ба мо лозим мешавад ки инҷо ҳаст, ҳар гуна кабудиҳо лозим мешавад, помидор, хуб сирпиёз ва албатта ки гӯшт барои хӯриш аст. Барои хӯриш, бале. Беҳтарин. Хамирро ман тунук кунам. Шумо хамирро ҳамвор кунед, ман панирро реза кардан мегирам. Аз агар хоҳед турктарош ҳам дорӣ? Бале. Бо ёрии он бошад беҳтар мешавад. Маромад. Хуб, ин аз шумо. Ман ба ин тараф гузарам. Маромад. Хуб. Медонед, акун оғози суоли мо аз чӣ оғоз мешавад? Аз оне ки чӣ шуд, ки сабаб шуд, чӣ гуна шуд ки шумо
ба ҳамин касби яъне шореҳӣ дил бастеду яъне касе сабаб шуд? Чӣ хел буд ҳамин таърихи омадан ба телевизиони варзиш, умуман ба касби шореҳӣ? хуб бояд қайд кунам ки ман дар яке аз ноҳияҳои сарҳадии кишварамон хуб дарс мехондам, яъне давраи хондани ман дар мактаби миёнам дар ҳамон ҷо сипарӣ шуд ва тавассути шабакаҳои телевизионӣ, чун шабакаҳои телевизионӣ ҳамсояи кишвари мо пахш мегардид, он ҷо табист ки писарон бештар ба варзиш майл доранд ва мо ҳам таваҷҷӯҳ мекардем, медидем ки чӣ гуна барномаҳои варзишӣ нашр мешаванд, пахш мешаванд ва он ҷо садои худи ҳамон ровиён, садои гузоришгарон бисёр писанд буд. Ростӣ аввал ҳамин гуна фикр буд ки мо ҳам ба ҳамин касб гузарем, аммо чун дар баробари ин дар мактаб таҳсили мо дар риштаҳои дигар ҳам хуб сурат гирифта буд. Барои ҳамин ман хостам дар идома пеш аз ҳама гӯем барои мутахассис шудан дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон таҳсилро баъд аз хатми мактаб давом диҳам. Ва ҳамин гуна ҳам шуд. Кадом чӣ буд яъне ихтисос? ихтисос кишваршиносӣ буд, факултаи таърихи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. Аз соли 2010 то 2015 он ҷо таҳсил кардем. 5 сол. 5 сол. Ва дар ҳамин байн эълони қабули довталабон барои ҷойи кор дар шабакаи навтаъсиси варзишӣ дар кишварамон пахш шуда буд. Вақте дар ҳамин бора ман маълумот пайдо кардам, ҳаракат кардам ки ба гӯем яке аз аввалинҳо шуда ҳуҷҷатҳои худро супорам. Яъне эълон буд ки он сол фикр хато накунам, агар соли кушодашавии телевизиони варзиш соли 2016 буд. Аммо эълон аз соли 2015 буд, аз моҳи сентябри соли 2015 буд. Ва мо вақте ҳамин эълонро дидем, аз пайи ҷамъ кардани ҳуҷҷат шудем, ҳуҷҷатҳоро овардем, супоридем. бо сабаби он ки ихтисоси ман мувофиқат намекард, ба ман пешниҳод карданд ки муддати 3 моҳ таҷрибаомӯзӣ гузарем. ман бояд қайд кунам ки пеш аз ин як муддат ба ҳайси тарҷумони гӯем барномаҳои варзишӣ ва ҳамчунин филмҳои варзишӣ дар шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон як муддат шартномаҳои ман кор мекардам. Яъне каме таҷриба доштам. Дошти. Беҳтарин. баъд аз ин вақте ҳуҷҷатҳоро супоридем, давраи гӯем таҷрибаомӯзии мо дар телевизиони варзиш оғоз шуд ва бо ҳамин вақте аз ҳудаи гӯем ҳамон супоришҳо баромадем, аз ҳудаи кор баромадем ва мо шартномаи ҳамкорӣ пешниҳод карда шуд ва муддати 3 моҳ буд. муддати 3 моҳ таҷрибаомӯзӣ буд, вале дар муддати камтар аз 3 моҳ ҳалакаи мо ки гӯем аз ҳудаи ҳамон корҳо баромадем, моро қабул карданд ва пешниҳод намуданд ки шумо метавонед гӯем қабл аз муҳлат барвақттар. Зиёд буданд нафароне ки мехостанд ҳамчун шореъ ё ин ки ба кор дароянд, умуман довталабон дар ҳамон вақти санҷиш. дар соли 2016 дар ибтидои фаъолият гӯем шумора миёна буд, аммо дар соли 2017 вақте як сол баъд аз фаъолияти телевизион боз дигар бора озмун эълон карда шуд, чун ҷуғрофияи пахши гӯем бозиҳои футболӣ васеъ шуд. мо қаблан агар гӯем аз миёни топ 5 чемпионатҳо як қисми онҳоро нишон медодем, баъдан боз чемпионатҳои дигар илова шуданд. барои мо лозим буд боз ҳам қувваи корӣ ва озмунҳои баъдан эълон кардаи мо, яъне дар солҳои 2017 ва 2018 довталабони зиёдтар дошт. Беҳтарин. хуб, фикр мекунам қадар кифоя аст ё ин ки боз ҳам калонтар нукта? хуб, каме агар фикр дорам лабҳои рост кунем, агар беҳтарин бошад. кунҷу канорҳояш дигар. хуб, беҳтарин. ва гуфтем ки аз давраи мактабхонӣ буд, яъне медиdedu шавқ бале ба ҳамин касб ва оҳиста оҳиста баъди тамошои ҳамон бозиҳои яъне футбол, бозиҳои варзишӣ умуман дидеду, яъне шавқ бастед, меҳр бастед ба ин касб. чӣ гуна шуд баъд вақте ки омадед санҷиш? Чӣ буд имтиҳон? Чӣ хел гузашт имтиҳон?
аслан пурсишҳои аввал бевосита дар бораи гӯем қонунқоидаҳои футболӣ буд ва дар бораи дастаҳову футболбозони машҳури ҳамон даврон. яъне аз бозингарони яъне аврупо. бале аз бозигарони аврупо, аз бозигароне ки дар лигаҳои пурқудрати футболи аврупо ҳамон давра бозӣ мекарданд аз онҳо. хуб лек дар ин баробар чизе аз ҳама муҳим ин донистани албатта меъёрҳои забони адабии тоҷикӣ буд. барои он ки бубинед дар мо таҷрибаи шарҳу тавзеҳоти бозиҳои чемпионати футболии дохили кишварамон буд. баъзан бозиҳо ҳам албатта аз хориҷи кишвар тавассути шабакаҳои телевизионии Сафина ва Тоҷикистон ҳамон давра инъикос мешуданд, аммо ба пуррагӣ не. ва инҷо лаёқати донистани гӯем забони давлатӣ ҳам яке аз муҳимтаринҳо буд, яке аз меъёрҳои муҳим буд. ва баъдан хуб албатта дар шореҳӣ давраи шумо ҳам медонед пахши мустақим аст аксарият. онҷо ҳолатҳои ғайриинтизор бениҳоят зиёд мешаванд барои шумо. аз ҳамон ҳолат чӣ гуна гӯем фарз кардем довталаб баромада метавонад. ин чизҳо мо тамошобинон баъзан вақт агар футбол тамошо кунем аз шабакаҳои варзишӣ мемонему мисол баъзан дастаҳое аст ки тамоман чӣ мегӯем ё бозингаре мисол ба мо писанд нест дар онҷа тамошо намекунем. дар шумо чӣ хел аст мисол ҳаст ҳамин хел дастаҳое ки буданд ё ки дар таҷрибаи шумо ки мисол бозиашон на он қадар ба шумо писанд аст камакак дар шораҳӣ камакак душворӣ мекашеду чӣ хел аст чӣ мегӯянд чӣ хел аст ҳамин бешавқ безавқ яъне шораҳиро то охир бурдан яъне 90 дақиқа будам мехел. акнун ин гуна ҳолатҳо тақрибан дар ҳар як фаъолияти ҳар як шораҳе ки ҳаст ин чиз ҳаст бе ин намешавад. барои мисол аксари мо ҳамкорони имрӯзаи ман аз шарҳу тавзеҳоти бозиҳое оғоз кардем ки барои мисол байни духтаракони то 14 сола сӯҳбат гирифтааст ки дар бораи ҳам мусобиқа маълумоти кам аст, ҳам дар бораи худи ҳамон иштирокчиён ё дар бораи дастаҳои наврасону ҷавонони синни солашон поёнӣ. баъзан вақт медонед ин ҳам мушкилии асосӣ нест. баъзан вақт мушкилии асосӣ тавре медонем албатта дар дунё беш аз 200 кишвар аст, забонҳо бениҳоят зиёд ҳастанд. дар талаффузи ному насаби футболбозон баъзан вақт мушкилии асосӣ аз ҳамин ҷо пайдо мешавад. баъзан ҳастанд гӯем халқҳое ки талаффузи ному насаби футболбозони онҳо душворӣ меорад барои шумо. дароз аст ва баъзан ҳарфҳое ҳаст онҷо ки талаффузаш гӯем бо як ё ду кӯшиш муяссар намешавад. барои ҳамин мо ҳаракат мекардем ки дар ин гуна мавридҳо агар аз ҳад зиёд душвор бошад таваҷҷӯҳ кунем ба насабаш танҳо ё ин ки ба номаш барои он ки вақт кам аст. шумо тасаввур кунед ки ҳамон вақти шинос кардани футболбозон ончо рӯйхат мебарояд ба таври графикӣ шумо бояд сари вақт аз паси он қадам ба қадам гуфта гузароед. дарвозабон, дифоъгарон, ниммуҳофизатгарон, ҳамлагарон. яъне шумо бояд ҳаракат кунед пай дар пай аз паси ҳамон равед. вагарна шумо вақте ки дер мемонед аллакай шумо дар бораи дифоъгар гуфта истодаед дар монитор яъне дар экран аллакай номи ҳамлагар баромадааст. аз ин ҷиҳат каме мумкин гӯем нофаҳмӣ пайдо мешавад. беҳтарин. хуб фикр мекунам ки хамири мо ҳам қадар кифоя аст. агар бале 1 2 3 агар кунем ба 6 қисм. ба 6 қисм тақсим кунед хуб тақсим кунем. бале шояд ин корт хурд майдатар аст. шудааст ки мисол ҳамроҳи ҳамкорон маслиҳат кунед ки ман ин бозиро мекунам ту вай бозиро ту дигар бозиро кунӣ хеле маслиҳатҳо мешавад байни шумо. акнун шумо ки дар соҳаи телевизион фаъолиятатон хуб аст шумо беҳтар медонед ҳолатҳои гӯем ба истоҳ форс мажор мешавад. мешавад ҳолате ки шумо ба ҳамон бозие ки аз қабл шуморо таъин кардаанд омада наметавонед ё ягон мушкили дигар пайдо мешавад. вале пешакӣ огоҳ кардан лозим аст. пеш аз ҳама роҳбарият ва сармуҳаррири идораи худро ки гӯем ман дар ҳамон соат омада наметавонам ба ҷои ман ҳамкорам шарт диҳад, ман ба ҷои ӯ
мумкин дертар мебарам Армения ёки рӯзи дигар. Барои он ки чун болотар гуфтем пахши бозиҳо аксарият бо забони тоҷикӣ аст. Намешавад ки гӯем танҳо бо садои интершум, яъне ҳамон садои варзишгоҳ бозӣ пахш шавад. Дар ин сурат каме барои бинандагон ҳам хуб намешавад. Онҳо аллакай одат кардаанд ба шаҳру тавзеҳоти тоҷикӣ ва онҳо ҳам интизорӣ мекашанд. Бисёре аз онҳо менависанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ, бисёрашон дар робита ҳастанд бо ҳамкорони мо дар саҳифаҳои иҷтимоӣ, шабакаи телевизиони варзиш ва доимо менависанд ки мисол чаро ҳамин бозӣ бо забони тоҷикӣ шарҳу тавзеҳ нашуд. махсусан бозиҳои муҳимтарин агар аз чемпионатҳои миллӣ ҳам гӯем ва ҳам аз мусобиқаҳои бузург, чемпионати ҷаҳон ё ин ки чемпионатҳои Аврупо. беҳтарин. Хуб, дар бозиҳо новбаста кадом бале метавонем новбаста кадом бозӣ, новбаста кадом даста, новбаста кадом кишвар бозӣ кардаст. ҳаст ҳамин хел бозиҳое ки мисол шумо тарафдори кадом як даста бошеду дар ҳамаи бозиҳо ҳамин хел ҳодиса рӯй медиҳад ё ин ки на, ё ин ки ҳаст бозие ки шумо тарафдори ягон даста не, фақат шореҳӣ мекунеду ҳамон. акнун агар аз рӯи принсипи гӯем принсипи касбӣ ҳамин риштаи фаъолияти рӯзноманигорӣ агар ҳарф занем, ба фикрам лозим нест ки шореҳ ба ягон нафар ё ба ягон дастаи алоҳида ё ба ягон дастаи мунтахаб мухлис будани худро нишон диҳад. Чунки ин шумо як нафар ҳастед, дар паси телевизион садҳо ҳазор нафар, мумкин миллионҳо нафар мухлисӣ мекунанд. махсусан агар тасаввур кунед ки дар ҳамон давраҳои ки ҳам Месси ва Роналду бозӣ мекарданд, онҷо чӣ гуна бархурди шадид буд. Дунё ба ду қисм тақсим мешуд. Як қисм тарафдорони Реал Мадрид, як қисм тарафдорони Барселона. Ё ин ки Аргентинаву Португалия агар бозӣ кунанд, хо бозии рафиқона бошад, хо ягон мусобиқаи то як рӯз ду рӯз дӯстоне ки дӯстони ҷонӣ ҳастанд, камакак аз якдигар дурӣ меҷӯянд. ҳамин хел аст. мисол дар вақти бозӣ агар ман чӣ мегӯянд тарафдори мисол Роналдо бошам агар ва дӯсти ман агар тарафдори Месси ва дастаи, яъне агар он вақта агар гӯем Реал Мадрид мисол 1-0 бохта истодааст аз Барселона, дар ин ҷо агар бинем ки агар шореҳ тарафдори Барселона бошад, ман камакак табам хира ва дӯстам аз ин ҷо писхан зада истодааст, ҳамин хел аст албатта. ва агар шореҳам тарафдори Барселона бошаду таърифу тавсифи Мессиро боз зиёдтар кунад, боз фикр мекунам ки психикаи тамошобинам боз ҳам камакак хиратар мешавад. медонед, ҳатто ҳолатҳое мешавад ки шумо фикр мекунед ки ягон гӯем таърифу тавсиф накардед дар рафти ҳамон бозӣ. вале ҳолате мешавад ки барои мисол садои шумо вақти ҳуҷуми ин ё он даста баландтар аст назар ба оне ки дар ҳамлаи дастаи дигар шумо ҳамин чизро дидед. дар ҳамин гуна ҳолат ҳатто бинандагон меранҷанд ва ҳатман изҳори норозигии худро баъдан баён мекунанд, мегӯянд ки чаро шумо дар вақти ҳуҷуми фалон даста баландтар дод задеду дар вақти ҳуҷуми дастаи мо садоятон паст буд. ё ин ки боз гӯем эътирозҳои дигар ҳам мешавад. аммо ҳамаи инро дуруст қабул кардан лозим, чунки бинанда нафаре ҳаст ки албатта бисёр эҳсосотӣ аст ва вобаста ба ҳамин албатта бояд эҳтиёткорона дар вақти шарҳу тавзеҳот, дар вақти гӯем инъикоси ҳамон мусобиқаҳо бояд кӯшиш кунӣ ки ба хатогӣ роҳ надиҳӣ. албатта бехатогӣ намешавад дар пахши мустақим, вале муҳим ине ки тавозунро нигоҳ дорем, яъне баланс ба истилоҳ бошад. биёед ҳамин як дона тухмро бояд мо ба ҳамин омехта кунем.
ҳодисае шудааст, рух додааст дар вақти бозӣ, ки бисёр дар чӣ мегӯянд дар ёди шумо яъне мондааст амон ҳодиса дар вақти яъне шореҳӣ. Пахши мустақим шореҳӣ як ҳодисае ки рух додааст чӣ гуна аст? акнун ҳамин гуна ҳолатҳо ҳастанд албатта дар фаъолияти корӣ. шумо ҳам ки ба ҳайси рӯзноманигор кор мекунед ва фикрам ҳолатҳои монанд ба ҳамин ҳаст. медонед мушкил дар чӣ мешавад? баъзан вақт дар як вақт 7-8 бӯзӣ аст, баъзан вақт 4-5 бӯзӣ ҳаст. Хуб. ҳолати аз ҳама хотирмон барои ман мисол ин ҳолате буд ки дар чемпионати Испания Хуб. даври 37-уми рақобатҳо буд, даври як давр пеш аз охирин. тавре медонед дар даврҳои охир ҳамаи ҳамин 10 бӯзиро дар як вақт мегузоранд. Барои он ки дастаҳо интизор нашаванд, донанд ё ин ки маълумот пайдо кунанд дар бораи бӯзии рақиби худ, баъдан байни худ гӯем ба ислоҳ маслиҳат карда бӯзиро ба нафъи якдигар бо маслиҳати пешакӣ ҷамъбаст кунанд. Барои он ки ҳамин чизҳо нашавад, дар даврҳои охир ҳаракат мекунанд ки дар як вақт ҳамаи бӯзиҳо сурат гирад. ва ҳамин гуна ҳолат буд ки ман барои мисол як мавсим дар 2 соат 10 бӯзиро пай дар ҳам, яъне дар назар дорам, бале, шореҳӣ неву акнун чӣ хел гум пахши мустақим аст. 5 дақиқа барои мисол аз Барселона, 5 дақиқа аз Мадрид, аз бӯзии Атлетико гузориш пешниҳод мешавад, 5 дақиқа аз гӯем қисми шимолии Испания, аз Билбао, онҷое ки Атлетик бӯзӣ мекард. тамоми ҳамин 10 бӯзие ки дар як вақт сурат мегирифтанд, мо ба ҳамон бӯзиҳо гӯем таваҷҷӯҳ мекардем. Яку як бора дар давоми ҳамин 2 соат ҳамин 10 бӯзӣ 3 дақиқа, 5 дақиқа, 1 дақиқа вобаста ба ҳуҷум, вобаста ба вазъияти хатарнок. Аз ин варзишгоҳ ба он варзишгоҳ мегзарад, аз ин майдон ба он майдон. Яку як бора агар барои мисол онҷо гол шуда бошад, ҳатман ба ҳамон майдон мегзаред ва аллакай ҳолати гол задан барои шумо пешниҳод мешавад. Шумо бояд онро шарҳ диҳед барои бинандагон. Яъне ҳамин гуна ҳолат буд. баъд ҳолате буд ки барои мисол шумо аз пеш тайёрӣ мебинед барои шарҳ додани дигар бӯзӣ, вале меояд бо сабаби гӯем халалдор шудани мавҷҳо, мавҷи бӯзии дигар дар ҳамон вақт 2 соат пайдо мешавад. яъне ин гуна ҳолат ҳам ҳаст баъзан вақт ки шумо аз қабл яъне тайёрӣ мебинед ки дар вақти пахши мустақим ки масалан ба эҳсосот дода шудаеду ё чӣ мегӯянд ягон чӣ мегӯянд дар вақти голзанӣ бошад ё ки дар вақте ки ба ҳамон дастае ки ба шумо писанд аст ё ки мухлиси ҳамон дастае гол мехӯрад, ҳамон хел шудааст ки как ба эҳсосот дода шуда бошад. акнун ба эҳсосот ҳама вақт дода шудан лозим несту, лекин мешавад ин гуна ҳолат. яъне ҳолатҳое буданд ки барои мисол махсусан вақти бозиҳои дастаҳои худамон ҳамон чиз зиёдтар рух медиҳад. шумо интизориятон дигар аст, фикратон дигар аст, вале мешавад ҳолате ки ҳариф ба дарвозаи мо гол мезанад. онҷо дигар шуморо як су ноумедӣ фаро мебарад. шумо дигар гӯем хоҳиши гап задан надоред, хоҳиши шарҳ додани ҳамон ҳолатро надоред. ин чиз гӯем дар ҳамин гуна ҳолатҳо иттифоқ меафтад. чӣ хеле ки гуфтем ҳамин дар новбаста кадом касб мисол чӣ дар прокурор бошад, чӣ дар ҳунарманд, чӣ дар режиссура, чӣ дар журналистика, умуман дар ҳамаи касбҳо ҳаст ҳамин хел ки дар аввал дар оғози кор, яъне мисол ба кумире ки дорӣ, мисол ба ӯ тамошо мекунӣ, яъне агар ҳунарманд бошем, агар намоишҳо, филмҳои ӯро тамошо мекунем, ба ӯ пайравӣ мекунем ва оҳиста оҳиста дар рафти кор, дар рафти боз зиёд шудани яъне ҳамон таҷрибаи корӣ сабки услуби худа баъд оҳиста оҳиста пайдо мекунем. яъне дар шореҳӣ ҳам ҳаст ҳамин хел ки шумо яъне манзури ман ин аст ки ба касе пайравӣ намудаед дар аввал. бале, ин чиз як гӯем раванди табиӣ аст. барои он ки хонохо ба он касбе ки мову шумо имрӯз машғул ҳастем, пеш аз мову шумо чандин нафароне буданд ки ба ҳамин ҷода рафтанд ва муваффақ ҳам шуданд. дар риштаи гӯем шореҳӣ ва умуман гузоришгари соҳаи варзиш зиёд нафароне буданд ки дар гузашта
کار و فعالیت کردم و من مخصوصا توسط شبکه‌های تلویزیونی در پخش مستقیم بازی‌های بعضن وقت البته در ثبت بعضن وقت در پخش مستقیم شرح توضیحات بازی‌ها رو از چمپیونات‌های گوناگون مخصوصا زیادتر از چمپیونات داخلی خودمون دیدم. استاد علی شریف، استاد علویدین بوریев در همون دوره زیادتر شرح می‌دادن. سال پیش زیاد بودن. بله. و همچنین نفرانی که بعدا من همراه اونها همکار شدم در مؤسسه دولتی تلویزیون ورزش بابا خالمرادزاده و محمد صفای حسن. اونا هم نفرانی بودند که در همین جاده کار و فعالیت میکردن و من شرح و توضیحات اونها رو در تلویزیون میدیدم و بعدا باز در رفت کار هم من از اونها آموختم. یعنی چگونه اونها تیار میشوند با شرح و توضیحات بازی ها، چگونه اونها معلومات ها پیشنهاد میکنن، چگونه خودی رفتی بازی رو پیش میبرن. خلاص از همه اونها می‌آموزی و البته باز در زمان معاصر که دسترسی به وسایل اخباری عامه وسیع شده است مخصوصا توسط شبکه‌های اجتماعی باز از فعالیت همکسبان خود از کشورهای خارجی بسیار چیزها رو آموختن ممکن، بسیار چیزها رو دیده از آنها بسیار چیزها رو یاد گرفتن ممکن است و تا امروز هم می‌آموزیم. بله در شبکه‌های اجتماعی هم دارن اونها برای توصیه دادن چگونه بله آمادگی دیدن برای شارعی یعنی شهر دادن بازی ها این گونه زیاد می شود. خب چگونه است همون آمادگی دیدن چی خیلی است؟ اکنون طور میگویند هر یک بازی مخصوصیت های خود را دارد. پیش از بازی حداقل یک ساعت پیش از بازی علاقه هیئت های اولیه هر دو دسته نشر می شود. یک نیم ساعت پیش تقریبا یک ساعت پیش بعضن وقت یک نیم ساعت پیش هم شما می توانید دسترس کنید. شما باید توجه کنید به اونایی که نظر به بازی گذاشته کدام تغییرات شد در هیئت اساسی دسته کیها امروز به میدان نمیبرویند و با چه سبب اونها به میدان نمیبرویند. خب وابسته به رقیب تاکتیکای خود رو امروز سرمربی دسته حریف چگونه عوض کرده است. در بازی گذشته با کدام طرح بازی یعنی با کدام سخمه بازی میکردند امروز با کدام سخمه بازی میکنند. خب همه جهت باید معلومات ها داشته باشید. بعد موقعگیری فوتبالبازان رو دانستن در کار در میدان برای آنکه طور ما میدونیم وابسته به موقع بعدا در وقت گزارش مستقیم آسان می شود معین کردن جای فوتبالباز به شما. خب این معلومات های عمومی هستند که جمع می‌آورند. ولی در همین دوره حاضره من چند روز پیشتر از این یک فکر رو خوندم و اون فکر بسیار به من پسند آمد. گفته می شود که در دوره حاضره دیگر تنها با دادن معلومات ها درباره فوتبالباز و همون دولت شورای باید اکتفا نکنه. چون که این معلومات ها رو بیننده بعضن وقت میتواند خودش مستقیما داشته باشد از مواد های اینترنتی دسترس کند. باید آمیخته کنیم بعد از بالایش گویم این کبودی هایی که ریزه کردیم اون رو بعداً آمیخته کنیم و از بالایش پرت کنیم. این برای اوراد دادن است. بله. این برای تابستان بینندگان عزیز بسیار خوریشی خلای است. بله و فکر میکنم با کالا استعمال کردن با تماما اکنون در تابستان چالا باشد اگر بهترینه. شوکی خودی گیم تیار میکردگی در خونه این با چکه بسیار خوب میشه. خب چور کنیم. خب اینو کبودی رو با بالایش میپوشیم. آمیخته کنیم بعد علاقه یک بار که آمیخته کرده لازم بیاید نمک رو هم پوشید. نمک رو هم پوشیدن لازم برای آمیخته کردن. خب و نمک کفایه است؟ کفایه است. بله. بسنده است. خب آنها و یک بار دیگر بینندگان عزیز آمیخته کردن در کار خچپوری ما هم قریب که آماده شد بینندگان عزیز و انتظار است که کی از تفدان او را میگیریم. الان خب البته وابسته به گویم تب و ذوق خود
боз мешавад ҳолатҳое ки мисол кабуди зиёдтар реза карда мешавад, картошкаашро зиёд мекунед ки бодимҷонашро зиёдтар мекунед. вобаста ба таб аст, яъне гӯшташ зиёдтар аст мисол. бале бале, ин вобаста ба хоҳиши ҳар нафар. хуб, бинандагони азиз, акнун хӯришам омода шуд. хӯриши мо ном дошт, хӯриши бодимҷонӣ мегӯем, боимҷонӣ. беҳтарин. хуб, акнун мегузарем боз ба қисми хачапурӣ ки дар тавдон аллакай омода аст. хомӯш мекунем. аҳа, ва бояд гирем бо дастпӯшак, барои он ки бисёр гарм аст ҳарораташ. хуб, вай. фикр мекунам ки бисёр бомазза шудааст. хуб, акнун бояд дар табақ гирем, дар табақ. чӣ хел бомазза, намуди зоҳириш бисёр бомазза. Акнун ҳоло баъд мечашем албатта, ҳатман. ва инаш бисёр зебо, бинед, панираш метобад. бале, кушода шудааст. хуб, ана хачапури ва хӯриш, бинандагони азиз, акнун омода шуду. вақте аз ҳам муҳими барномаи лазиз ҳам фаро расид, чашидани хӯрок ва чашидани хӯриш ва бояд чашему маззашро як ба як ба шумо расонем. имрӯз дар меҳмонии мо буданд Шоре, Парвизи Муҳаммадамин ва барои меҳмони барномаи мо ки буданд, барои худашон хӯрок омода кардаанд. барномаи мо ҳам хеле хуб аст. хеле шудааст ки меҳмон биёд барои худаш омода кунаду истеъмол кунаду равад. не, акнун ин хел фақат дар барномаи шумо ин расму оини барномаи мо. марамад. вале баҳоро бояд шумо диҳед. албатта. акнун агар ман ба ӯ диҳам, ин гӯем мунсифона намешавад. чашем агар чӣ гуна шудааст хӯриш, бинандагони азиз. ва барои ҳамин дар вақти истеъмол кардани ҳамин хӯриш кӯшиш кунед ки дар қошуқатон як дона гӯштам биёяд. ин барои маззааш. вай дар ҳақиқат бомазза. чӣ хел? намакашам дар ҷояш. намакаш дар ҷояш. ба фикрам каме дигар мумкин агар кабудиёшро зиёдтар мекардем, ба фикрам боз хубтар мешуд. беҳтарин. бисёр бомазза дар аст. тобистон зиёдтар. бисёр бомазза. ва биёед хӯроке ки хунук шавад, агар маззааш мисли дар гармиаш ки ҳаст, он хеле намешавад. барои ҳамин биёед хачапури. фикр мекунам марамад як қисмаш аз шумо, қисми дигараш аз ман барои улайтар. бинед панир чӣ хел мулоим аст, бинандагони азиз, дар байни хамир. марамад. вай. чӣ хел хуб. бисёр бомазза. албатта, бинандагони азиз, бисёр зудпаз аст ин хӯрок ва бисёр бомазза аст. асос ҳамин дар тобистонам фикр мекунам ки бисёр хушхӯр аст. саломат бошед. ташаккур ба шумо. саломат бошед. бисёр хӯришу хӯроки болаззат омода кардед имрӯз дар барномаи мо ва миннатдорӣ хешро баён мекунем аз номи худам, аз номи тамоми аҳли кормандони телевизиони Сафина, ки имрӯз даъвати моро пазируфтеду вақти худат дариғ надоштеду омадед ба барномаи лазиз. ва бисёр шод гаштем аз шиносоӣ, аз суҳбат бо шумо. ва бинандагони азиз, дар охир ногуфта намонем ки Парвизҷон дар озмуни ҷумҳуриyaи фурӯғи субҳи доноиам иштирок кардаанд. ва инам боиси ифтихорам аст, боиси фахрам аст ки яъне ин аз чӣ дарак медиҳад? аз мутолиа кардани зиёди китобҳо. саломат бошед. ташаккур ба шумо. хуб, чӣ таманниёт доред барои бинандагони телевизиони Сафина? хуб, албатта дар давоми ҳамин барнома ба қадри имкон мо кӯшиш кардем он хӯриш ва хӯроке ки аз қабл нақша доштем ки онро таҳия кунем, ба қадри имкон онро пешниҳод намудем.
ва бинандагон метавонанд вобаста ба гӯем табу завқи худ онҳоро омода кунанд агар писандашон бошад албатта ва ба бинандагон таманну орзуи онро дорем ки доимо онҳо бо гӯем дили бисёр хурсанд бо лабони пур аз табассум ба кору бору зиндагии рӯзмарраи худ машғул бошанд доимо гӯем аз пайи фикрҳои мусбӣ бошанд тавре мегӯянд барои мисол дар як зарф ё дар як барои мисол стакон агар нисф об бошад нисфи он холӣ мо бояд мусбатнигар бошем яъне доимо мусбӣ фикр кунем ва ин чиз ба мо нерӯ медиҳад дар зиндагиамон боз имкон медиҳад ҳатман ба он нақшаву ниятҳои неке ки дорем ноил шавем. саломат бошед ва ба шумо ва ба бинандагони телевизиони Сафина аз фурсати муносиб истифода бурда ба тамоми онҳо таманнои онро дорам ки бигзор дар хонашон ҳамин хел файзу баракат ҳамин хел ризқу рӯзӣ ҳамин хел фаровон бошад дастархонашон пур аз файзу пур аз баракат бошад фазои хонадонашон пур аз хурсандӣ пур аз ханда пур аз хушбахтӣ бошад ва боз ширинтар мегузарад ҳаёт бо тамошои футбол дар шореҳӣ. Парвизҷон саломат бошед. ин барномаи лазиз бо Отахони Аловдин буд. Хайр то барномаҳои оянда.